владимир Путин раиси ҷумҳурии Русия қонунеро имзо намудааст ки аз кор ҷавоб додани муҳоҷиронро барои корфармоёнашон осонтар месозад. Тарҳи ислоҳшудаи кодекси кор дар Русия ки Путин рӯзи 7 ноябр имзо кардааст ба корфармоён имкон медиҳад дар сурати кам шудани меъёри қабули коргарони хориҷӣ муҳоҷиронро аз кор ҷавоб диҳанд. Бар асоси кодекси пешин корфармоён ҳақ надоштанд ки кам шудани квотаҳои қабули коргарони хориҷӣ дар шаҳр ва ё ноҳияву вилояти худро ҳамчун асос барои аз кор ҷавоб додани муҳоҷирон истифода баранд. қонуни нав аз 1 марти соли 2026 эътибор пайдо мекунад. Агар ширкатҳо талаботи мазкурро иҷро накунанд, то 1 миллион рубл ҷарима мешаванд ва ё фаъолияташонро боз медоранд. Русия дар давоми 2 соли охир даҳо қонуни маҳдудкунандаи ҳузури муҳоҷирони кориро қабул кард ва бо баҳонаи иҷрои ин муқаррарот бо зӯру фишору таҳқир даҳо ҳазор хориҷӣ аз ҷумла муҳоҷирони кории зиёди тоҷикро ҳам аз хоки ин кишвар берун намуд.